салом алейкум бародарон, подписчикои канали ТВ Гултепа. Бо шумо ҳастам Амриддин Раҳимов. Бародарон, ҳамин рӯз ман як чизро хостам ки ба ҳамаи шумо бифаҳмонам, касе ки ҳамин ҳолата нафаҳмида бифаҳмад ки чӣ гапай. Як бародари тоҷик дар ҳамин Москва гузаштааи дунё дар Тучко ва Рузовский районда ҳамин рӯз хайр худованд ҷоша ҷаннат бигардонад гузаштак ба умеди личени ай Тоҷикистон хесай омада ки дар Москва личени кином хума созшам ҳамин рӯз насибаш ҳамиҷа буда гузаштак дар ай сабабе ки раҳо маҳкамаи ҳамун бародара дига Тоҷикистон бурда нашид. Ҳамиҷа ба як хулосае омадан ки гӯш кунанд хай кадоме ки тонист омад, натонистак дар ҳаққиш ҳамин як дуо ҳамин аймо ҳечи намерасад. Ҷои пулҷамъкунӣ, картаи Зубербанк дига ҳечи нестай, фақат як дуоай. Дар ҳаққи ҳамин бародар ҳама як дуо кунем барои мо ҳамин басандае ки худованд оқибатша ба хайр биёра. Насибаш ҳамиҷа будае ки айбари падар, модар, фарзандош хес омад ҳамиҷа ва дар ҳамиҷа худованд ҷонша гирифт, ҳамиҷа дар гӯш карданд. Дига чора набуд охир ба сабабе ки дига ҳавопаймо кор намекунад, хатиаби мошино намераванд ки ба ягон мошин бубаранд шаҳр. Ҳамиҷа ҳамин рӯз ҳамин бегаи гӯш кардан ай Қурғонтепа, ай Киров як мардаки 40 сола 45 сола ҳамин хабудагда яхе бародарои хаяки вайора мусулмонам гуфтанд дар кор нестай, медроянд ҳамин комментариҳо я ҳақоратҳо я гапҳо менависонанд, хондаш намешавад. Ин ҳақорат нависонданда ҳамин рӯз ки ту дуромадӣ ҳамин видеоро тамошо кардӣ, ҳақорат накунӣ, дар ҳаққи ҳамун бародар як дуо кун, ин барои охирати хитай. Ин рӯз дар сари ин бародари мо буд, фарду фикр ки дар сари хитай ҳамин гап. Ай ҳақорат карданда ҳама бародарое ки дар ҳамин Москваем, дар ғарибием, як дуоӣ кунем дар ҳаққи ҳамон ки хай худованд оилаша аҳлу авлодша сабри ҷамил битява, ҷои худша ҷаннат бигардона. Ин шӯхиву бозӣ нестай ки бин ай ватани худаш 4500 километр дур гӯш карданд. Падар модар уҷа ба умед буд ки фарзанди мо соз мешавад бо ба назди мора бармегарда меояд. Насибаш ҳамин хе будае ки дар ҳамиҷа дафниш карданд. Бояд ки мо дар кадом гӯшаи дунё ҳамин мусулмонем, бояд ки дар ҳаққи мусулмон дуо кунем. Ай ҳақората дар ҳаққи ҳамин бародар як дуо мекунем, иншааллоҳ ки савобаш ба ҳамамон мерасад. Боқӣ дар паноҳи худованд бошен. Хай бо чизе шид нашид, мо дар ҳамин канал иншааллоҳ ҳамеша ҳастем, бо гап мезанем ки чихелаёзи сурати ҷанозаша аки ростиш мо сиёнка накардем ҷанозара ки хай хуб намешавад дар наздикош, дар хеш таборуш мефорашон намефорашон, барои ҳамун сиёнкаш накардем. Як сурат ҳастай, ҳамун суратам мемонем барои бовар кардани шумо бубинен ҳамин суратава дар ҳаққи ҳамин бародар дуо кунем. Боқӣ худованд ҳаматан нигаҳбон бошад. Дар паноҳи худо бошед.